дар Федератсияи Русия мусобиқаи ҷаҳонӣ оид ба муҳорибаи Унифайд миёни Наврасон баргузор гардид. Тоҷикистонро дар ин ҳамоиши варзишӣ дастаи мунтахаби наврасони кишвар зери роҳбарии устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, довари дараҷаи байналмилалӣ Баҳриддин Сироҷов намояндагӣ кард. дар натиҷа ба унифайдчиёни тоҷик муяссар шуд, то дар байни 16 давлати дунё аз ҳисоби дастави сазовори зинаи сеюм гарданд. варзишгарони мо хуб баромад карданд, сазовори 2 медали тилло, 3 медали нуқра ва 1 медали биринҷӣ гаштем, ки барои мо дар соли 2024 ин беҳтарин натиҷа мебошад. мусобиқаи ҷаҳонӣ дар корномаи варзиши Абдулло Давлатзода бо саҳифаи навро кушод. аслан ӯ тӯли 7 сол аст, ки ба машқу тамрини Унифайд фаро гирифта шудааст ва борҳо маҳорати варзишиашро дар чемпионати ҷаҳон санҷидааст. аммо қувваозмоии имсолааш фарқкунанда буд, зеро он чизе ки мехосту дар назди худ мақсади ягона гузошт, амалӣ гашт. من سال گذشته در چمپیونات جهان اشتراک کرده سزاوار جای اول گردیدم. امسال خوشبختانه به من کمربند سیاه با سرتیفیکاتش داده شد. از این من خیلی خرسندم. این همش از تلاش‌های خودم و مهنت مربیم باشد. اولین رقیب من از قزاقستان، دومش از سربیا، سومش از بلاروسیه میباشد. همه آنها را من شکستم. سزاوار جای اول شدم و پرچم تاجیکستان را بلند برداشتم. сабқати ҷаҳонӣ ба муҳаммадҷон бозоралиев хобу хотир мон гузашт. муҳаммадҷон ҳам соли қаблӣ қувваашро дар мусобиқоти бурунмарзӣ санҷидааст. аниқтараш соли 2023 ҷои дуюмро касб намуда буд. имсол бошад бо гирифтани медали биринҷӣ қаноатманд шуд. ман аз ин рӯ афтода ҳастам, бори дигар машқҳои худамро зиёдтар мекунам, сазовори ҷои аввал мегардам. من در چمپیونات جهان شرکت کردم و 3 رقیب را شکست دادم و سزاواری جای اول شدم. ба узви мунтахаби кишвар варзишгарон аз ноҳияи ёвон низ шомил буд. ёдовар мешавем, ки соли гузашта миёни наврасони аз 12 сола боло ба намояндаи ин ноҳия Муҳаммадшукур Солеҳов муяссар гашт, то чемпион шавад. ин навбат варзишгарон аз ноҳияи мазкур дар байни наврасон фаъолона ширкат варзиданд. боиси хурсандист, ки имрӯз мо аз чемпионати ҷаҳон аз Федератсияи Русия аз шаҳри Об низ баргаштем. хушбахтона мо бисёр баромадҳои хуб карданд шогирдон, ки шогирдони мо аз ноҳияи мо 3 нафар варзишгар сафарбар карда шуд, ки сазовори ҷойҳои медали тилло, нуқра ва биринҷӣ гаштем. чемпионати ҷаҳон ба дигар варзишгарони мо Шоҳзода ва Муддассир Солеҳзода низ комёбиро пеш овард. من سالیزاده مدثر من از ناحیه ما. اولین رقیب من از ازبکستان بود و دومش از بلاروس بود و سومش مرا در فینال مغلوب کرد. من از جای گرفتم رو افتادن رسیدم و میخوام در آینده پرچمبردار ملت شوم. من شاهزاده کوثر، من خرسند شدم که من در مسابقه اشتراک کردم و جای دوم گرفتم. ҳамин тариқ дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон соҳиби 2 медали тилло, 3 нишони нуқра ва 1 ҷоизаи биринҷӣ гардид. ба иқрори масъули федератсия дар 4 соли охир фаъолияти варзишгарон дар сабқати ҷаҳонӣ назаррас аст, зеро ба моҳорибачони мо муяссар гашт, то унвони чемпиони ҷаҳонро соҳиб гарданд. умед аст, ки мусобиқаҳои оянда ҳам ба варзишгарони ватанӣ барору комёбиро ба бор хоҳад овард.